дӯстони азиз, тозатарин равғани зағири Тоҷикистон фақат бо пахш кардани як тугмача дар Амазон ва Walmart дар тамоми нуқтаҳои Амрико, аз он ҷумла дар Канада низ шумо метавонед ки рӯғани зағири тозаи Тоҷикистонро дастрас намоед. хеле болаззат, тоза ва табиӣ. шумо метавонед ки бо ин равғани тозаи зағири Тоҷикистон ҳам беҳтарин оши палав, қуртоб ва ҳатто чандин хӯрокҳои субҳонаро хеле болаззат омода кунед ва махсус дар фасли сармо ки хеле шуморо гарм мегирад.